25 декабр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Бухтар бинои муассисаи таҳсилоти томактабии хусусӣ ва марказии инкишофи кӯдакро ба истифода доданд. иншооти нави соҳаи маориф дар маркази вилояти Хатлон барои ба таълим фаро гирифтани 240 тарбиятгиранда дар 10 гурӯҳ пешбинӣ гардидааст. муассисаи таҳсилоти томактабии хусусӣ ва маркази инкишофи кӯдак дар шаҳри Бухтар аз ҷониби соҳибкор Ҷамшед Назризода бунёд карда шудааст. дар ин муассиса 20 кас ба кори доимӣ таъмин шудаанд ва ин барои дар шароити муосир ба таҳсили томактабӣ фаро гирифтани наврасон имконияти хуб ба ҳисоб меравад. соли 2021 ҳангоми кушодашавии бинои мактаби хусусии инноватсионӣ асосгузори сулҳ ва ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои кушодашавӣ ва ба истифода додани чунин муассисаи томактабии замонавӣ санги асос гузошта буданд ва инак расид он рӯзе ки чунин муассисаи томактабии замонавӣ мавриди истифода қарор дода шуд ва инчунин мехостам миннатдории худро ба асосгузори сулҳ ва ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои дастгирии аҳли маориф расонам. дар посух ба дастгирию таваҷҷӯҳи ҳукумати кишвар саҳмгузории намояндагони бахши хусусӣ дар корҳои ободонӣ барои ба талабот мутобиқ шудани хизматрасониҳо дар соҳаи иҷтимоӣ ва беҳтар шудани сифати таълиму тарбия мусоидат намудааст. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон масъулини соҳаи маориф ва омӯзгоронро барои истифодаи босамар аз шароити фароҳамшуда баланд бардоштани сифати таълим ва ба камол расонидани насли донишманду хештаншинос вазифадор карданд. با شکرگزاری از امن و آسایش و صلح و ثبات وطن بیشتاسایمان تاجیکستان عزیز و دستور و سپارش های معارف پرورانه پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان امروز در شهر باختر یک کودکستانی نوی زمانوی طلبات به استانداردهای دولتی و بین المللی ساخته به استفاده داده شد که باعث خرسندی ما معارفچیان است. ساحه تربیه تا مکتبی زینه اول تحصیلات در محور سیاست معارف پرورانه حکومت کشور در مد اول قرار دارد. ما مربیان، آموزگاران، جوانان از این غمخواری سرور دولت کوشش به خرج می‌نماییم که نسل آینده را از سن خردسالی به وطن دوستی، افتخار از تاجیک بودنشان تربیت نماییم تا آینده این ملت و دولت باشند. یادآور باید شد که 27 اکتبر سال 2021 پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان برای بنیاد مؤسسه تحصیلات تا مکتبی خصوصی و مرکز انکشاف کودک سنگ اساس گذاشته بودند. در این مدت انشاءات ساحه معارف در اساس لایحه با جلب کارگران و متخصصان مطابق به طلبات ساخته شده است. بنیاد مؤسسه تحصیلات تا مکتبی خصوصی و مرکز انکشاف کودک در شهر باختر و مطابق به استانداردهای بین المللی فراهم آوردن شرایط برای دوسرویکان نمونه اجرای سفارش‌های رهبر دولت به حساب می رود.